бародарон, ин уммати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ӯ ин умматро хамнашаванда кардааст. ва қувваи бузургтарини ин уммат ин бародарӣ байни якдигар аст. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам тарбия кардааст бародаронро. ва ин моҳияти қувваи ислом аст. ислом, бародарони ман, ислом ранг надорад. ислом нажод надорад. ислом миллат надорад. ислом давлат надорад. ислом ҳеҷ яке аз инҳоро надорад. ислом арз мекунад: ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммадур расулуллоҳ, шумо бародаред ва бародаред абадан. ана он чизе ки Расулуллоҳ омӯзонид ба саҳобаҳо. ӯ ба онҳо нагуфт ки ман аз Макка ва ту аз Мадина. Не. ва ин қуввати ин уммат аст. ва бехудоён ин қувваро бар зидди мо истифода мебаранд. ҳамин ки ту ягонагии ин умматро маҳрум кардӣ, халос, ту барҳам доди исломро. бародарони ман, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: бародари имонии ту, яъне бародари ту дар ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммаду расулуллоҳ, барои ту азизтар аст аз кӣ? аз бародари хуният. баъди муҳорибаи Бадр душманон ба асир афтоданд ва Мусъаб ибн Умайр акнун мусалмон шуда буд ва бародари ӯ номусалмон дар тарафи душманон буд ва бародари Мусъаб ибн Умайр ба асират меафтад. бубинед, бародаронам, ин вазъият онро нишон медиҳад ки то чӣ андоза саҳобаҳо дӯст медоштанд бародари исломиро. хулас, баъди ҷанги Бадр бародари Мусъаб ибн Умайр ба асорат афтода буд. он замон кадом сарбозе ки ба асорат афтода мешуд, ӯ ҳамчун ғулом буд, яъне моли онҳо ҳисоб мешуд. ва Мусъаб ибн Умайр аз он ҷо дар мегузашт, ногоҳ дид ки бародари ӯ ба асорат афтодааст. ва ба мусалмоне ки ӯро муҳофизат мекард гуфт: эй, ин ҷавонро маҳкам бидор, модари ӯ хело пули бисьёр дорад. ва бародари Мусъаб тамоман дар ҳайронӣ буд. ӯ гуфт: ту ҷиддӣ? ту бародаратро фаромӯш кардӣ? ӯ гуфт: ту ба ман бародар нестӣ, ӯ бародари ман аст. чаро, бародаронам? чунки ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммаду расулуллоҳ ин қуввати ислом аст. ва бародаронам, баъд яке аз ҷангҳо саҳобаҳо ин калима беҳтарин ва аҷоиб аст. лекин мо бояд бифаҳмем ки саҳобаҳо низ мисли мо буданд. онҳо низ хато мекарданд, онҳо низ иштибоҳ мекарданд. лекин онҳо ин хатогиро хело зуд ва боэътиборона ислоҳ мекарданд. баъд яке аз ҷангҳо онҳо моли зиёд ба даст оварданд ва ҳамаи саҳобаҳо ҷамъ шуданд ва ин дороиро хостанд ки тақсим кунанд байни худ, то ки чӣ хел онро тақсим кунем. ва саҳобаҳо як фикрҳои худро арз карданд ва Абузар, он касе ки буд араб, ӯ араби асилзода буд, ӯ ҳам фикрашро гуфт. ва баъд Билол радиаллоҳу таъала анҳу, он касе ки ғуломи сиёҳпӯст буд, ва Билол ба ӯ ҷавоб дод. Билол гуфт: Абузар, бубин, ман ба фикри ту розӣ нестам ва ба фикри ман бояд ин хел тақсим кунем. ба фикрам ин хел бояд тақсим кунем. ва Абузар сахт ба ғазаб омад. ӯ гуфт: ҳатто ту фарзанди зани сиёҳ, ҳатто ту имрӯз ба фикри ман розӣ нестӣ? суханҳои баланд. ва Билол сахт ранҷид. ин суханҳо ба ӯ сахт расид ва ӯ равон шуд ба назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. лаҳзае танаффус мекунем. агар ба лафзи мардонагӣ бигӯем ҳам, аз нуқтаи назари фаҳмиши кӯчагӣ Билол чӣ кор кард ҳозир? рафтан ба назди Расулуллоҳ ва ҳамашро нақл кардан. бо фаҳмиши имрӯзаи мо Билол чӣ кор кард? ӯ бозӣ кард.
ва ин барои мардони ҳозира пастӣ аст, ҳамин хел не? лек бародаронам, ӯ қалби бемор надошт ба мисли қалбҳои мо. имрӯз ба назди касе биравӣ, бародаре ин амалро бе мушкилӣ тӯли 25 сол ба ёдат меорад. лек он мард чунон қалби софе дошт, ки дар ҳол равон шуд ба назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва ба ӯ гуфт: о паёмбари Аллоҳ, ба ман Абузар чунин гуфт. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо ғазаб аз хона баромад, равон шуд ба назди Абузар ва қапид Абузарро бо чашмҳои ғазабнок ба ӯ гуфт: Абузар, ту шахсе ҳастӣ, ки то ҳол дар қалбат ҷоҳилӣ мавҷуд аст. Ту шахсе ҳастӣ, ки то ҳол дар қалбат ҷаҳл вуҷуд дорад. Абузар чеҳрааш иваз шуд. дигар шуд. ба фикратон ӯ чӣ кор кард? ӯ ба бачаҳо фармон дод, ки пайдо кунед Билолро. не, аз ростӣ бубинед, ҳақиқатан гӯш кунед бародарон, мо гап мезанем оиди саҳобаҳо, мо арз мекунем, ки дӯсташон медорем, мо арз мекунем, ки онҳо намунаи ибратанд. бубинед, ки онҳо чӣ гуна ҳал мекарданд. ва Абузар ба мисли шамол равон шуд ба кӯчаҳои Мадина дар ҷустуҷӯи Билол. ва ӯ пайдо кард Билолро дар кӯчаҳои Мадина. ӯ наздик шуд ба Билол, ба замин афтиду сарашро ба замин гузошт ва гуфт: Билол, қасам ба Аллоҳ, ман санамро намебардорам аз замин то он даме, ки ту онро бо поят зерд накунӣ ва нишон медиҳӣ ба ҳама мардуми Мадина, ки кадоме аз мо лоиқи эҳтиром аст ва кадоме аз мо лоиқи эҳтиром нест. ба фикратон Билол чӣ кор кард? ҳамаатон ба ин ҷо биёед. Не, тамом, халос, анҷом додем, ба охир расондем, фаромӯш кардем. ӯ дар замин нишаст ва буса кард Абузарро ва гуфт: ман туро бахшидам ба хотири Аллоҳ, бародарам. тамом, халос, мавзӯъро пӯшидем. дар куҷост ин гуна дӯстдорӣ? кане чунин муҳаббат? бародарон, ҳама чизе доштаамон ин худамонем. танҳо якдигарро дорем. лек мо ба ҷои муҳаббати бародарӣ мо чӣ кор дорем? агар ба рӯзҳои ҳозира баргардем, ин ҳама аскарони кӯчагӣ, мо, онҳо, кӯчаи мо, кӯчаи шумо, бачаҳои мо, бачаҳои шумо, ва ин ҳама заҳру зуқум аллакай омадааст ба дини мо. аллакай дар дини мост. акнун ин шейх ин хел аст, вай шейх он хел аст, ин ҷо ин хел аст, он ҷо он хел аст, масҷиди мо, масҷиди шумо. Аллоҳу акбар! Чӣ шуда истодааст? чӣ шуда истодааст? чӣ гуна суннатро шумо пайравӣ доред? ин чӣ гуна суннат аст? бародарон, мо бародарем. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: ин уммат монанд як бадан аст. ӯ мегӯяд саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ин уммат, бубин, ин мисоле ки ба мо овардааст саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ӯ мегӯяд ин уммат монанд як бадан аст. агар як қисми бадан дард кунад, ки ҳис мекунад инро? тамоми бадан ҳис мекунад инро. он бародаре ки дар кӯча шабу рӯз бангу нашъа истифода мекунад ва мо ӯро мебинем бо ин ҳол рӯзи дароз, лек ӯ бародари ман аст ва ӯ қисми ин бадан аст. вақте ки ӯ дард бинад, ман дард мебинам. ва он хоҳаре ки ҳиҷоб намепӯшад ва ӯ 3 ё 4 дӯстдошта дорад, мо ҳама ин ҷо нишаста ӯро беобрӯ мекунем ва бигӯем: бале, бубинед, ки ӯ чӣ гуна аст, чунки ӯ аз ин тарафи ҷумҳурӣ аст, ё ин ки аз он тараф, ё ин ки аз дигар тараф. волидони ӯ чунинанд, леки худи ӯ, мо инро рӯзи дароз гуфта метавонем. лекин ӯ хоҳари ман аст ва ӯ қисми ин бадан аст. вақте ӯ дард бинад, ман дард мебинам. ин аст ислом. ана ин хел саҳобаҳо мушкилҳои худро ҳал мекарданд. ӯ гуфтааст: ин уммат монанди як бадан аст. вақте ки як қисми бадан дард кунад, тамоми бадан шаби дароз азоб мекашад аз дард ва табларза. бубин, ба ин мисоли оварда мехоҳам бипурсам аз шумо: агар ин ангушти ман осеб бинад, муҳим нест задам, шикастам, буридам, ғал дидам, муҳим нест. ин ангуштак чӣ мантиқ дорад, чӣ адолат дорад он, ки ба хотири ин ангушт ин даст наметавонад шаб хоб кунад?
медонед чаро? зеро ин ангушт дар панҷа аст, ин панҷа аз даст аст, ин даст ба ин бадан пайваст аст ва дигар қисмҳо низ ба ин бадан пайвастанд. ана оиди чӣ Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст.